дар робита ба ин зикр бояд кард ки масъалаи интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳо, тарбияи афсарони ҷавон, баланд бардоштани сатҳи касбияти онҳо ва дар рӯҳияи ватандӯстиву ватанпарварӣ тарбия намудани ҳайати шахсӣ таҳти таваҷҷӯҳи аввалин дараҷа ва доимии ҳайати фармондеҳи қувваҳои мусаллаҳ, роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва муассисаҳои таҳсилоти олии ҳарбӣ қарор дошта бошанд. дар ин раванд зарур аст ки талабот нисбат ба афсаронро пурзӯр намуда ба гузаронидани машғулиятҳои омӯзишиву амалӣ, баланд бардоштани сатҳи касбият, донишу ҷаҳонбинӣ, забондонӣ, одоби муошират ва обутоби маънавию ҷисмонии афсарону сарбозон эътибори аввалин дараҷа дода шавад. дар сулҳу кишвар ободиву созандагии ватани азиз аст ки имрӯз таҳти роҳбарии сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фарзандони баолу номус ва қавииродаи модари тоҷик онро таъмин намуда ҳифзи хоки муқаддаси ватанро вазифаи ҷонии худ мешуморад. امروز سفر میشه به ستونه؟ بله امروز سفر از آن بدن میچم بکنه یه مملکی داشت چقدر ستونی خانه که من شما را بشناسم هر اون دقیقه کوچه خواهی کو ستونی خانه این موجود شده کو در نبا جو خواه میکنه Kai con azul